салом хонандагони азиз дарси имрӯзаро аз фанни забони тоҷикӣ дар синфҳои нӯҳум оғоз менамоем мавзӯи имрӯзаи мо аъзоҳои пайрави ҷумла муайянкунанда пуркунанда ҳол мақсади дарс маълумотҳои дар бораи аъзоҳои пайравро ба хотир оварда мустаҳкам кардан аз матн аъзоҳои пайравро ёфта ишорат карданд نطقی خطی و شفاهی را این دادن می باشد. شعار درس امروزه ما روی آور بر کتاب و دانش از آن سهل گیر تا به دانش گردی مشهور جهان و دلپذیر می باشد. برای آموختن دانش و معرفت زیاد بسیارتر باید کتاب خوند. زیرا манбаи ҳамаи омӯзишу донишҳо аз китоб сарчашма мегирад зеро дониш чароғи ақл аст ки дидагон аз он равшаниву нур ва дилҳо хушиву сурур мегиранд шахси донишманд зинатгарои ҳар анҷуман аст агар аз хурдӣ то ба дами марг барои омӯхтани илму андӯхтани дониш камар бандем саҳве нахоҳад шуд зеро асоситарин ва беҳтарин амал дар зиндагии инсони асил илм омӯхтан аст зеро гуфтаанд зидониш зиндамони ҷовидонӣ зинодонӣ наёби зиндагонӣ шогирдони азиз дар дарсҳои гузашта барои вазифаи хонагӣ панду ҳикмат ва зарбулмасалу мақолҳоро ба дафтар навишта маънии онҳоро шарх додан ва дар ёд нигоҳ доштан буд марҳамат карда ин мавзӯъро яъне он вазифаи хонагиро такрор мекунем ва якҷоя панду ҳикмат ва зарбулмасалу мақолҳоро ба хотир меорем имрӯз меҳна фардо роҳат ба хотир овардед бисёр хуб аз бад касофат аз нек шарофат одами бекор фикр мекунем талабагони азиз бале дарахти бебор илм дар хурдӣ нақш бар санг кӯшиши ҷавони роҳати пири ва охирин нафси бад балои ҷон мебошад шогирдони азиз ман боварӣ дорам ки шумо ин панду ҳикмат ва зарбулмасалу мақолҳоро аз ёд кардед ва ба дафтаратон бо риояи хусни хат навиштед шогирдони азиз мавзӯъҳои гузаштаро маълумотҳои пеш омӯхтаамонро ба хотир меорем марҳамат карда ба саволҳои тестӣ эътибор кунед сараъзоҳои ҷумларо муайян кунед саволи якум дар ин ҷо варианти а хабар хол б мубтадо хабар ва варианти в мубтадо пуркунанда аз ин вариантҳои ҷавобҳо ман умедвор ҳастам боварӣ дорам ки шумо дурусташро ба тези муайян мекунед саволи дуюм саволҳои мубтадоро нишон диҳед яъне мубтадо ба кадом саволҳо ҷавоб мешавад вариантҳо дода шудааст чист кист киро чиро ки киҳо чӣ чиҳо марҳамат карда инро якҷоя тафтиш мекунем яъне сараъзоҳои ҷумларо муайян кунед дар ин ҷо сараъзоҳои ҷумла албатта мубтадо ва хабар аст ман боварӣ дорам ки шумо ҳам ин ҷавобҳоро ҳамин тавр ишорат кардед саволи дуюм саволҳои мубтадоро нишон диҳед фикр мекунем бачаҳони азиз ва албатта саволҳои мубтадо ки киҳо чи чиҳо буда ҷавоби дуруст дар варианти в омадааст саволҳои тестии навбатӣ саволи якум сараъзои ҷумлаест ки амал ҳолат ва аломати дар ҷумла ифодаёфта ба он тааллуқ дорад яъне чӣ дар ин ҷо ҷавоби дурустро меёбед хол хабар мубтадо ва саволи дуюм мубтадо аз ҷиҳати сохт чанд хел мешавад ва кадомҳо марҳамат карда фикр мекунем шогирдони азиз якҷоя ҷавоби ин тестҳоро тафтиш мекунем яъне дар ин ҷо дида истодаед варианти в мубтадо шуда истодааст омада истодааст ва албатта эътибор кунед мубтадо сараъзои ҷумлаест ки амал ҳолат ва аломати дар ҷумла ифода ёфта ба он тааллуқ дорад ҷавоби саволи дуюм мубтадо аз ҷиҳати сохт чанд хел мешавад ва кадомҳо در اینجا سوالی درست در واریانت آ آمده است دو صده و ترکیبی و البته این به طرز پوره مبتدا از جهت ساخت دو خل می شود صده و ترکیبی می باشد سوال های نوبتی به سوال یکم اعتبار دهید чи сараъзои ҷумла буда амал ҳолат ва ё аломатеро мефаҳмонад ки ба мубтадо нигаронида шудааст шогирдони азиз ба ҷавобҳо эътибор дода ҷавоби дурустро ишорат мекунед саволи дуюм хабар ба кадом саволҳо ҷавоб мешавад инро нишон доданатон лозим аст якҷоя фикр мекунем марҳамат яъне дар ин ҷо ҷавоби саволи якум дида истодаед дар варианти б яъне хабар сараъзои ҷумла буда амал ҳолат ва ё аломатеро мефаҳмонад ки ба мубтадо нигаронида шудааст ва ҷавоби саволи дуюм хабар ба саволҳои дида истодаед дар варианти а омадааст чӣ шуд чӣ кор мекунад чист кист ва ғайра ҷавоб мешавад талабагони азиз ман боварӣ дорам ки шумо донишҳои худро ба хотир оварда камбудии онро мустаҳкам карда гирифтед маълумотҳои навбатии мо оид ба аъзоҳои пайрави ҷумла мебошад ҷумла аз сараъзо яъне мубтадо ва хабар ва аъзои пайрави ҷумла таркиб меёбад сараъзо асоси ҷумла ҳисоб ёфта аъзои пайрав пуркунанда муайянкунанда ва хол онҳоро шарҳу эзоҳ медиҳанд маъно ва муносибати грамматикии аъзои пайрави ҷумла ба воситаи савол муайян карда мешаванд масалан дар ҷумлаи шодигули панҷсола хандону шукуфон дарро кушод дар ин ҷумла ба ғайр аз мубтадо шодигул ва хабар кушод чунин аъзоҳои пайрав ҳастанд пуркунанда дарро муайянкунанда панҷсола ва хол хандону шукуфон ҳастанд ба супориш эътибор диҳед ҷумлаҳоро хонед ва муайян кунед ки калимаҳои ишорашуда ба кадом саволҳо ҷавоб мешаванд ҷумлаи якум ман хатро хондам савол мегузорем талабагони азиз ман чиро хондам хатро хондам саволи якум чиро шодӣ карима бонуро нағз мешинохт шодӣ киро нағз мешинохт карима бонуро саволи навбатӣ киро писару модар боборо гусел карданд киро гусел карданд боборо файзи пагоҳӣ ба даштрӯя зебоӣ мебахшид чӣ мебахшид зебоӣ ба чӣ ба даштрӯя равшан аз хона палос баровард чӣ баровард палос баровард абӯалӣ бо танбӯр нағмаи шӯхеро менавозад бо чӣ бо танбӯр чӣ хеле ки талабагони азиз аз ин мисолҳо дида истодаед саволҳои асосан киро чиро гузошта шуд акнун ба давоми дарс диққат кунед пуркунанда предметоро ифода мекунад ки таъсири ҳаракат ва амали ҷумла ба он равона карда шудааст пуркунанда ба саволҳои чиро киро ки чӣ бо ки бо чӣ ба кӣ ба чӣ аз кӣ аз чӣ дар бораи кӣ дар бораи чӣ ва ғайраҳо ҷавоб мешавад масалан ӯ бо гулбону бозӣ карданро дӯст медошт ӯ бо ки бозӣ карданро яъне чиро дӯст медошт ӯ бо гулбону яъне бо кӣ бозӣ карданро чиро дӯст медошт ман падар модар ва бародар дорам ман ки дорам падар модар ва бародар ҳанифа аз мағоза китоб харид чӣ харид китоб харид рангу рӯи хамид аз сурхӣ ба сафедӣ майл намуд рангу рӯи хамид аз чӣ ба чӣ майл намуд аз сурхӣ ба сафеди дар инҷо калимаҳои аз сурхӣ ба сафедӣ дар инҷо ба саволҳои пуркунанда ҷавоб истодааст пуркунанда бештар ба фел хабари ҷумла тобеъ буда онро пурра мекунад масалан ватанро дӯст медорам чиро дӯст медорам ватанро шогирдони азиз ба супориши навбатӣ эътибор кунед матнро бодиққат хонед ва муайян кунед ки дар бораи кадом мактаб сухан меравад пуркунандаҳоро ҷудо карда нависед талабагони азиз якҷоя ин матнро мехонем ва дар бораи кадом мактаб сухан меравад муайян мекунем инчунин пуркунандаҳоро ҷудо карда менависем якҷоя матнро мутолиа мекунем ман ба мактаб даромадам ҳамроҳи ман падарам як лали кулчаву мавизро ба як дастархон печонида ҳалвои гӯён бурда буд мактабдор дастурхонро кушод яке аз кулчаҳоро шикаста қадре худаш хӯрд ва падарамро ҳам таклиф кард падарам ҳам як бурда хӯрд пас аз он як кулчаи дигарро чунон реза кард ки гӯё ба мурғон медода бошад ва он нонрезаҳоро ба ҳар тарафи мактаб ба болои бачагон пошт дод талабагони азиз ба қисми якуми матн эътибор диҳед яъне дар ин ҷо мо ҳозир якҷоя қисми якуми матнро хондем ва дар ин ҷо муайян мекунем кани талабагони азиз ин матн мазмуни матн дар бораи кадом мактаб рафта истодааст ба хотир овардед фикр кунед бале ин албатта дар бораи мактаби кӯҳнаи устод садриддин айнӣ мебошад ана акнун бачагони азиз ҳозир пуркунандаҳои ин қисми аввали матнро якҷоя муайян мекунем дар ҷумлаи якум ман ба мактаб даромадам савол мегузорем чӣкор кардам даромадам ин албатта хабар аст ки ман мубтадо аст ба чӣ ба мактаб диққат карда якҷоя пуркунандаҳои ин матнро муайян мекунем дар ҷумлаи дуюм диққат кунед ҳамроҳи ман падарам як лали кулчаву мавизро ба як дастархон печонида ҳалвои гӯён бурда буд диққат кунед ки падарам чиро кулчаву мавизро ба чӣ ба дастархон чӣ гӯён масалан ҳалвои гӯён мактабдор чиро шикаста кулчаҳоро киро таклиф кард падарамро ва дар ҷумлаи навбатӣ чиҳоро нонрезаҳоро дар ин ҷо пуркунанда мебошад талабагони азиз ин пуркунандаҳоро ба дафтари кориятон рӯйбардор карда нависед ва дигар пуркунандаҳое ки дар ин ҷумлаҳо вуҷуд доранд муайян карда худатон мустақилона ба дафтар нависед давом медиҳем қисми дуюми матн якҷоя мутолиа мекунем дар ин вақт як занозанӣ ҷомадарронӣ рӯханҷолкунӣ ва чашмкание буд ки дар даруни мактаб пайдо шуд ба болои ин доду фарёд охуфиғон гиряву зории бачагон гӯё боми мактабро ба ҳаво мебардошт ин шӯру ғавғо бар болои нонрезаҳое буд мактабдор аз ҳалвоии ман ба бачагон бахшиш карда буд биёед талабагони азиз якҷоя пуркунандаҳои ин қисми матнро муайян мекунем дар ин вақт як чӣ занозанӣ ҷомадарронӣ рӯханҷолкунӣ ва чашмканӣ дар ин ҷо пуркунанда шуда омадааст талабагони азиз пуркунандаҳои дигари матнро мустақилона дарёфт карда ба дафтаратон рӯ бардор кунед пуркунанда асосан ба воситаи исму ҷонишинҳои шахсӣ ифода меёбад ҳиссаҳои дигари нутқ замоне ба вазифаи пуркунанда меоянд ки агар мафҳуми исмӣ пайдо кунанд гулрӯро аз ҳафтсолагӣ ба мактаб додан дӯконро рӯзона баста монда намешавад мо дар пеши чароғ ӯро дидем ромин бо бобояш бозӣ карданро дӯст медорад хуршед ҳамеша ба калонсолон салом медиҳад аҳдия даҳро пур кард отифа хонданро дӯст медорад талабагони азиз чӣ хеле ки аз ин мисолҳои овардашуда дида истодаед ҳиссаҳои дигари нутқ вақте ки ба вазифаи пуркунанда меоянд агар онҳо мафҳуми исмӣ пайдо карда бошанд пуркунанда ду хел мешавад бевосита ва ба восита пуркунандаи бевосита предметеро ифода мекунад ки амали феъли гузаранда ба он равона шудааст пуркунандаи бевосита ду шакли ифода дорад якум бо пасоянди роҳ масалан аҳмадро дидам хатро хондам дар ин шакл пуркунанда ба саволҳои киро чиро ҷавоб мешавад киро дидам аҳмадро чиро хондам хатро шакли дуюм бепасоянд вай мактуб хонд ман хоҳар дорам дар ин шакл пуркунанда ба саволҳои чӣ ва кӣ ҷавоб мешавад чӣ хонд мактуб кӣ дорам хоҳар бо пасоянди ро ва бе он омадани пуркунандаи бевосита ба маълум будан ва ё ба маънои умумӣ истифода шудани пуркунанда вобаста аст ман хатро хондам дар ин ҷумла дарбораи хати муайян сухан меравад ки пуркунанда хатман пасоянди ро мегирад вале дар ҷумлаи ман хат хондам умуман гап дар бораи хондани мактуб меравад дар сурати муайян набудани хат пуркунанда бепасоянд дар паҳлӯи хабар меояд ҳамин ки аз паҳлӯи хабар дур рафт хатман пасоянд мегирад пуркунандаи ба восита ашёеро нишон медиҳад ки таъсиру амалиёти хабари ҷумла ба он бо воситаҳои гуногун мегузарад пуркунандаҳои ба восита бо исм ҷонишину мастар ва бо ёрии пешояндҳо ифода меёбад ин пуркунандаҳо барои он ба восита ном доранд ки онҳо таркибан аз калимаи мустақил бо пешоянд ва баъзан пасоянд ташкил меёбанд масалан аз вай бо қалам ба хондан аз аҳмад ва ғайраҳо пуркунандаи ба восита ҳамроҳӣ воситаи иҷро сарчашмаи амал ва ғайраро мефаҳмонад пуркунанда аз ҷиҳати таркиб ба ду нав содда ва таркибӣ ҷудо мешавад пуркунандаи содда бо як калима ва ё як калимаю пешоянд ифода меёбад масалан насими баҳор байрақро ҷилва медод шайхро ҳунар нест хонақоҳ танг аст ӯ ба одам монандӣ дошт пуркунандаи таркибӣ бо ибораҳои рехтаю мастарӣ ва таркибҳо ифода меёбад масалан гоҳҳо вай бо ҳамроҳии як нафар ду нафар шогирдони худ меомад ман барор нагирифтани корамро ба солеҳ хабар додам чӣ хеле ки аз мисолҳо дида истодаед дар ин ҷо пуркунанда бо таркибҳо пуркунандаи таркибӣ бо ибораҳои рехтаю мастарӣ ва таркибҳо ифода ёфтааст маълумоти навбатии мо дар бораи хол ва хелҳои он мебошад аъзои пайрави ҷумла ки тарс замон макон сабабу мақсад ва ҳолатҳои дигари воқеъ шудани амалро мефаҳмонад ҳол номида мешавад ҳол асосан хабар ва дигар аъзои ҷумларо шарҳ дода ба саволҳои чӣ тавр кай дар куҷо аз куҷо то куҷо чаро аз чӣ сабаб бо чӣ мақсад барои чӣ ва ғайра ҷавоб мешавад дар ҷумла зарф сифат исм ҷонишин сифати феълӣ феъли ҳол мастар ва ибораҳои гуногун ба вазифаи ҳол омада метавонанд ҳол мувофиқи маъно ва муносибаташ бо хабар асосан ба хелҳои зерин ҷудо мешавад ҳоли замон макон миқдору дараҷа тарс монандӣ сабаб мақсад шарт ва хилоф шогирдони азиз маълумотҳои навбатие ки мо ба хотир меорем ин дар бораи муайянкунанда мебошад муайянкунанда аъзои пайрави ҷумлаест ки аломату хосият ва миқдори предметро баён карда ба саволҳои чӣ хел кадом чанд аз они ки ки чӣ ҷавоб мешавад муайянкунанда пеш аз ҳама ба воситаи сифат сифати феълӣ ифода меёбад дар баробари ин исму шумора ҷонишин мастар ба вазифаи муайянкунанда истифода мешаванд масалан бинои баланд солҳои панҷоҳум лолаи шукуфон китоби хонанда деҳаи мо беҳтарин талаба орзуи хондан муайянкунанда аз рӯи тарзи алоқа ду хел мешавад изофӣ ва беизофа масалан ҳавои дилкаш калонтарин бино дар ин мисолҳо дида истодаед яъне дар мисоли якум алоқа тарзи алоқаи муайянкунанда ба тарзи изофа ба вуҷуд омадааст дар мисоли дуюм калонтарин бино алоқа ба тарзи беизофа ба вуҷуд омадааст муайянкунандаи изофӣ бад ва беизофа пеш аз муайяншаванда меояд муайянкунандаи изофӣ ду хел мешавад сифатӣ ва соҳиби муайянкунандаи сифатӣ бо ҳиссаҳои нутқи зерин ифода меёбад якум бо сифати аслӣ масалан пардаи сиёҳ атрофро фаро гирифт ҷавони сабзинаи қоматбаланд дар як сӯ менишаст дуюм бо сифати нисбӣ вақти киштҳои баҳорӣ мегузашт сели имсола сахт будааст ва сеюм бо сифати феълӣ ҳофизи хаста ва роҳкӯфта ин масофаро тай кард баргҳои хазоншуда аз боди ҷонкоҳ фурӯ рехтанд чорум бо шумораи таркибӣ падарам барои равғандон бо лампаи чилум кардан хумчаи сафолине харида будааст рӯзи дуюму сеюм бачагон ба шароит одат карданд муайянкунандаи соҳибӣ бо чунин ҳиссаҳои нутқ ифода мегардад якум бо исм шӯҳрати хофиз оламгир шуд дуюм бо ҷонишин гуфтугӯи онҳо хеле давом кард муайянкунандаи изофӣ ҳамеша бо муайяншаванда бо бандаки изофӣ алоқаманд мешавад муайянкунандаи беизофа предметеро шарху эзоҳ дода ба воситаи ҷонишинҳо шумора ва сифат ифода меёбад якум бо ҷонишин ин хона зихишти кӯҳна андохта бале падарам аз ким кадом идора шаҳодатнома оварданд дуюм бо шумора се бародарон ҳавлияшонро таъмири аъло карданд доим 200-300 кас аз дастурхони вай ошу нон мехӯрданд сеюм бо сифат ба калонтарин хонақоҳи бухоро рафтам муайянкунанда аз ҷиҳати сохт содда ва таркибӣ мешавад масалан отифа суханҳои беҳтаринро дар бораи муаллим гуфт пас аз зилзила дар деҳа хабарҳои воҳи манок паҳн гашт дар ин ҷумлаҳо беҳтарин ва воҳи манок муайянкунандаи соддаанд зеро аз як калима таркиб ёфтаанд муайянкунандаҳои таркибӣ ба воситаи таркибҳо ифода меёбанд овози аз ҳама форам овози худи шумост дар ин ҷумла таркиби аз ҳама форам муайянкунандаи таркибист баъзан муайянкунандаҳо тафсил меёбанд кӯлмакҳои оби борони шабона боридагӣ медурахшиданд ва абрчаҳои борики бухорро сӯи офтоб равона мекарданд чи хеле ки дар ин мисол дида истодаед таркиби оби борони шабона боридагӣ ин муайянкунандаи таркибӣ мебошад баёния як навъи муайянкунанда буда предметро аз ягон ҷиҳат муайян ва таъйин мекунад махсусияти баёния он аст ки муайяншавандаро бо номи дигар ифода мекунад баёния ба саволи кадом ҷавоб мешавад масалан шоир турсунзода нарзии осиёбон ҳасани аробакаш амаки ҳасан маннони паҳлавон ва ғайраҳо баёнияҳо ду хел мешаванд изофӣ ва беизофа баёнияи изофӣ бо бандаки изофӣ алоқаманд мешавад ва он ҳамеша баъд аз баёншаванда меояд масалан мӯсафеди тоҷик марди деҳқон дар баёнияи беизофа тарзи алоқа ҳамроҳӣ буда воситааш оҳанги талаффуз мебошад он пеш аз баёншаванда амир абдулаҳад рафиқ муаллим ака муқим ва пас аз он садриддин айнӣ абдуваттоҳ кулоли низ меояд талабагони азиз бо ҳамин дарси имрӯзаи мо ба охир расид то дарсҳои оянда саломат бошед хонандагони гиромӣ бо ҳамин дарси имрӯзаи мо ба интиҳои худ расид то дарсҳои оянда саломату сарбаланд бошед